моменти Тоҷикистона баъд мондумо мо ҳамин корҳоро медонем намекунем. Мо ҳамин корҳоро медонем намекунем. Тоҷикистон ё мезананшон ҳамин чизо дар мо нест. Илтимос хоҳиш. Уже озим наздик ношида места. бисёр гапу чап ва ин видеое ки ман мондум мисол пешеход переход дар Россия ва дар Тоҷикистон, шумо мақсади видеои маро фаҳмидем ки чиям мусалмон нестанд дар пешеход переход чӣ гуна риоя мекунанд қоидаҳои ҳаракати дар роҳ правилна. Агар моменти Тоҷикистона баъд мондумо дидем ки е мардаки хуб ду бор мехоҳад бизгара иёз ман қақша мондум. бисёри ҳолатҳо ҳастанд ки мезгара намешавад. ё мезананшон ё ман намекунанд. аҷои мисол ман кунем риоя кунем бикунем ҳамин чизо дар мо нест. аҷои мисол ман кунем риоя кунем бикунем ҳамин чизо дар мо нест.